ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влоги мо сар мешавад инанам хеле субҳона. дӯстони азиз, имрӯз ки ман кӯча мебурам, барои ҳамин хостам завтрак кунам. аз ҳамаи шумо миннатдорам ки канали моро дастгирӣ мекунед. дастгирии шумо и пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, даиҷа боша ман ФМС омадаистам. мози ман дар раҳм. ана аймашутка мефроем бо хела раҳ мегардем. иҷаям дига қишлоқ монай. ана ман дар ҳамин қишлоқ сипоридагиам, барое ки шаҳр дақиқи нагирифтан, дар қишлоқ осонтарай. барои ҳамин ман баъди РВП гирифтан иҷа дар перевод гирифта будам. дамо беҳад ҳаво хунукай, намегӯй ки фасли баҳор омадагиай. ҳама хемароз бовар кунед. ман бояд чизои зимистонама ҳамаро ҷамъгир карда будам. ана перчаткиёро ҳамаро гирифта мондагиам, леки пушаймон шидам, барое ки беҳад берун хунукай. хонаҳои пешинаро бинед чӣ хел ҳамаш якдигаришон дар часпидагиай. худое нашава ки як пажар шава, хонаи ҳамсояшам дар мегирам. ҷое ки мо замин харидагием, ана уҷа хонаҳои ҳамсоя ҳама ҷидоанд. даиҷа боша ина ман ФМС қариб омадам. дӯстони азиз, ана даиҷа муҳози ман спискаора мебинам, ку фамилияи ман ҳастай нестай. иҷа да уже списка буромадай. рӯзи ҷумъа ози мебинем, нашава агар рӯзи ҷумъаи дига мием бо насиб кардагӣ боша, барое ки 6 март ин выходною праздникода ғалтид, мумкин ҳафтаи дига буроя. леки дар ин списка ман фамилияма наёфтам. хайҷ гап не, ҳамиқа вақт нигоҳ кардем, бо як ҳафтаи дига нигоҳ мекунем. даиҷа боша ира бинен дамо барф сар кард, беҳад бисёр бурдаистай. ман почта омадаистам. почта да заказом расидай. ана дута ҷо да заказ кардагим, якташ ай Москва ҳай Зайнаб лайф, агар шиносен, заказ карда будам. ана якташ ай лавозимотҳои рӯзгор, ай Шаҳноза, беҳад борошон нас даравда расид омад, леки Москва мода қарибай, то ҳозира наёмадай, қариб 10 рӯз зиёд шид наёмадааст. имрӯз хела гаштам, рӯзи дроз дар берун гаштам, гӯямам хато намекунам. ФМС-да будам. ана ФМС-ам худаш рааш ним соат зиёдтарай, бо пиёда я ним соат. нози бо почта омадам, ай почта мебурам, бо дига тарафи вокзал мерам, ба автобус да свор шида сини хона мерам. мехоҳам ба як-ду савол ҷавоб диҳам. дӯстони азиз, мара мегӯям, барои чӣ пеши фарзандот нарафтӣ, ту чӣ хели модарӣ? ҳама хеле саволҳо омад. рости гап паспорткунӣ беҳад қиинай. ман 2 солай ҳамаи ҷонкании ману шавҳарам барои ободии фарзандомонай. дӯстони азиз, барои ҳамин ҳар хел гап назанед. ягон кас ай хурсандиша ғарибӣ омадагӣ нестай. дӯстони азиз, барои ҳамин метавонед гапҳои ҳар хела гап назанед. ягон модар падар фарзандошона ай хурсандишона партофта намебиёянд. дӯстони азиз, мо шароите надоштем ки фарзандомона ҳамроҳи худмон биёрем, барое ки даиҷа мо ҷо надоштем, худмон намедонистем ки ҷо рафтаистем. ина омадем худмона ҷо кардем. акнун насиб кардагӣ боша, фарзандакомона фарёд мекунем. ютуб ки пулам натия, ман видео карда партофта мегирам, барое ки уже ман дар ҳамаи шумо омӯхта шидагиам. даиҷа бошад ина распаковка карда шидам. дӯстони азиз, беҳад борошон мада маъқул шуд, материалшам хушрӯҳай. чӣ хеле ки дида будам, ам хеле фасонанд. дӯстони азиз, анамиш мада беҳад маъқул омад. ира бо кросовкиҳо қатӣ пӯшен, бо аҷоиб хушрӯ мешава. нархаш 2000-ай. на сумуштане ки меарзад, материалаш хушрӯ. ё да упаковка будан, камтарак ҷинҷан, ҳоли ҳамаро утюг карда баъд мепӯшем, насиб кардагӣ боша.
اینا دیجای شام نشانتیم گفتم دوستانی عزیز اپوخاروی مهربان به حد ماتریالش ملایم خشروهای ماده معقول شد. اینا ایرا سویتکش هم ماده معقوله خیلی سویت دارم ناز میبینم. این کرتا قیمت تر بود لیکن 1300 سوم مونده نرخش اکسیا شده است. برای همین گرفتم به حد معقول شد. انا نرخشم دسترس است دوستانی عزیز. دیجا باشه خواستم آش در دخوفکه تیار کنم. برای ما چی در کاره دوستانی عزیز؟ برای ما یک دانه سبزی اکنون برای چین خدمت کرده استم. یک دانه سبزی گوشت انا تفتلچه کرده مونده بودم و نیم تا پیاز، بعد یک استکان برنج، 3 قاشق روغن، انا آب یک نیم استکان میدازیم. حوزی ایرا میریزم، بعد با ایبولوش نیم استکان دیگه میریزم. زیره، نمک و چرن مولت پرچ میدازیم. این ریسپت من ای اینستاگرام گرفتم. گفتم که یک بار کرده بینم آشش چخیل می اومده باشه در دخوفکه. برای آدمایی که دیتا میکنن هوایاده این خوبه. اگر شوهر می بود حیاتش خیلی آش نمیخورد. همه این محصولات را در رکاف میدازیم، عرواش میکنیم و در دخوفکه میمونیم. انا 50 минута насиб кардагӣ боша мепаза. дина бо рафтам яда авиакасса билетора фаҳмиданӣ барое ки ман ай ҳамиҷа билетам мехарам. ана шавҳарам электрони билет қатӣ мебиёянд барое ки ай тоҷикистон тамоман қимат шидааст билето. насиб кардагӣ боша 15 ё 16 да билет мехарам, роӣ мекунам шавҳарамда мепарам меоям. боз пеши кӯдакон меравам барое ки ай хуҷанд беҳад арзонтар будай нисбат ба душанбе. барои ҳамин гуфтам хай мерам ҳеҷ гап не бо як рӯз қати фарзандон меистам. баъд саҳриш мехезам миём гуфтаистам ки хай насиб кардагӣ боша. агар калоношон сима гузаронанд да картам ман мерам сразу билета гирифта роӣ мекунам. хай бо мераванд шавҳарам пеши кӯдако бо хурсандӣ мекунанд, падарашона мебинанд. як рӯзам боша шавҳарам мега ба ҳамин омадагим ба фикр мея 5 соли дигар намерам тоҷикистон. насиб кардагӣ боша я 3-4 сол пас қати шавҳарам оилавӣ мерем барое ки ҳозир аку дига биёянд ба ҳамин намераванд тоҷикистон. ина даиҷа боша дӯстони азиз оши маам тайёр шид. ово ҳама қоқ шида беҳад хушрӯ омадааст. даиҷа ошум камтар сафед омада барое ки пиёзша сирх кардагӣ нестем. барои ҳамин ана ҳами хела маззаш беҳад хушрӯ омадааст дӯстони азиз. ана ин ош мада маъқул шид, тез тайёр мекунам ба хидмат. даиҷа боша мада иштиёи таом касе хӯрдаиста боша шумодам ҳамчунин дӯстони азиз. беҳад ба мазза шидай дӯстони азиз. касе агар хоҳад мисол дар диета боша ҳатман тайёр кунен, пушаймон намешавем. даиҷа боша ман қатъи шумо хайру хуш мекунам. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.